салом Макс, корҳоят чӣ хел? ба олами саводи расонаӣ ворид мешавем. бале Макс, дар он сӯи экран низ мехоҳанд бифаҳманд. дӯстон, имрӯз расонасипеҳ мисли муборизаи мӯҷзанӣ аст ки ҳар яке мехоҳад ҳамвазни худро аз майдон берун созад. аз қадимулайём иттилоърасонӣ дар дасти одамони гуногун воситаи муҳимтарин буд. савдогарон дар бозорҳо ва раҳбарони динӣ аз сарчашмаҳои асосии иттилоот дар давоми ҳазорсолаҳо дониста мешуданд. он замон ҳокимон тарзи паҳни иттилоот ва назорати халқро медонистанд, вале манбаи асосии ҳокимият аз нерӯҳои ҳарбӣ ва қувваи бузург иборат буд. ихтирооти мошинаи китобчопкунӣ дар асри 15 аз сӯи Иоганн Гутенберг, саноати кунонӣ дар асрҳои 19 20. минбаъд ташкил ва рушди радиову телевизион ва дар ниҳоят интернет. таҳкурсии системаи нав ки расона ва васоити ахбори умма аз ҳама қисми зарурии идора намудани он ба ҳисоб меравад. васоити ахбори умма ин беҳтарин воситаи ба даст овардани маълумот аст ва дар як замон василаи назорат. аз ин рӯ имрӯз мо метавонем дар Инстаграм дастурамалиро мутолиа намоем ё ин ки бо кӯмаки навори YouTube мизеро насбу васл созем. ҳамзамон ба мо зарур аст ки иттилоъро бисанҷем ва ба ҳар яки он аз нигоҳи интиқодӣ бингарем. Макс, хоҳишмандам рӯзнома, радио ва телевизорро биёр. беҳтарин. дӯстон, ин сарчашмаҳои анъанавии иттилоотӣ мебошанд. ноутбук ва телефон. имрӯз сарчашмаҳои нави иттилоотӣ бо шабакаи интернет алоқаманданд. қисми зиёди онҳо ин шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд. бозори расонаҳо саропо чаҳпа карда шудааст. аксарияти мо ҳангоми тартиб додани муҳтавои мавод ширкат меварзем. аз ин хотир ба ҳар яки мо зарур аст ки барои дар ҷараёни бузурги иттилоотии муосир нопадид нагаштан аз асосҳои саводи расонаӣ бохабар бошем. оё шумо саводи расонаӣ доред? акнун биёед бевосита ба худи дарс гузарем.